саломи саршор аз меҳру муҳаббат нисоратон бинандагони гиромӣ. дар барномаи имрӯзаи нақш мо гурӯҳи эҷодӣ тасмим гирифтем ки атрофи яке аз филмҳои нави коргардони ҷавони муваффақ соҳиби истеъдод серталош Абдулҳай Зокиров ҳарф занем. ин ҳам бошад филми тозаэҷоди автобус аст ки дар он як зумра ҳунарпешаҳои касбии театрҳои ҷумҳурӣ, ҳунарпешаҳои ҳирфавию ҳаваскорони соҳибзавқ дар нақшҳои гуногун, сайёҳу духтур, сарбозу лӯлизан, марде дар интизори фарзанду пиразани муштоқи набера ҳунарнамоӣ кардаанд. дар филми «Мазҳакавӣ» аз рӯи образҳои мухталиф ҳунарпешаҳо албатта хеле мувофиқ интихоб гардиданд ва бо заҳмату тамринҳои мунтазам тавонистанд муваффақ гарданд. ҳунарпешаи нотакрор бо маҳорати театри давлатии драмавии Русия ба номи Владимир Майковский Мавлона Наҷмиддинова дар ин филм нақши зани рӯззабон бо номи Наташаро меофарад ки феълан атрофи мазмуну муҳтавои филми мазкур ва ҳунарнамои худ ба мо шумо рӯшанӣ меандозанд. саломи гарму самимии моро бипазиред. хушомадед ба студияи телевизиони Сафина. саломат бошед. салому дуруди бепоён ба ҳама мухлисон, ба ҳама ҳаводорон, ба ҳама тамошобинони яъне телевизиони дӯстдоштании Сафина ва барномаи нақш. саломат бошед. ҳодисаҳои ҷолибу қиссаҳои мароқангез, лаҳзаҳои аҷоибу ғароиб дохили автобус сурат мегиранд ва то расидан ба манзилу макон албатта қаҳрамонони филм ҳодисаҳои гуногунро пушти сар менамоянд. дар оғоз мехостем каме атрофи ин филм ва нақши худ қисса мекардед. ва вақте даъват карданд ҳамсӯҳбат шудем, гуфтанд ки ҳамин хел нақш унҷа бояд ки яъне рӯззане ки дар тоҷикистон зиндагӣ кардааст ва албатта ҳар нафаре ки ғайри тоҷик асту дар тоҷикистон зиндагӣ мекунад ҳадди ақал бояд ки забони гуфтугӯя донад. ва гуфтанд ки шумо ҳам ҳамин хел яъне забони русию забони тоҷикӣ фақат яъне бояд ки аксент дошта бошад тоҷикитон. яъне аз уҳдаш мебуроед. Мавлона медонам ки аз уҳдаш мебуроед. ҳоҷати пурсидан нест. яъне аз тарафи театр чӣ гапу кор, яъне иҷозатат метиҳанд наметиҳанд. баъд гурӯҳи кория дидам, яъне киҳо банд ҳастанд. бо ҷону дил гуфтам. аз рӯзи аввали яъне наворбардорӣ бовар мекунӣ меҳриҷон, фикр мекардем ки як оилае буданд одамое ки якум бор масалан дидем. масалан Мунира Зоирова аз театри Лухтак, ман ҳамунҷа ҳамроҳаш шинос шудам. баъд бачаҳое ки аз театри Данғара буданд, оно ҳам ҳамун даруни автобус, аммо ҳамун чанд соату чанд лаҳзае ки ҳамроҳ будем, вақто фикр мекардем ки як оила ҳастем ва чандин солу чандин вақт ҳасти якдигарро медонем. дохили автобус филм, яъне он нафарое ки дар филм буданд, оно худашон медонанд ки дохили автобус чӣ гап буд. чӣ лаҳзаҳо паси парда буд? унҷа яъне дар наворбардории филм, яъне ки вақте филм рӯи экран биромад, он кам дида мешавад. аммо дар асл унҷа картошкаи пусидагӣ, пиёзи пусидагӣ, сабзии пусидагӣ, унҷа мурғ, буз, ҳар чизе ки меёфтанд қариб ҳатто говам ворид кунанд, гӯсфанда дар оварданӣ шуданд. яъне ҳама чи дохил ҳамин қадар моҳи апрел, ҳамин қадар бӯйнок, ҳамин қадар бӯйгин. гоҳ вақт Зарина Хушвақтова унҷа нақши лӯлизана мебозид. аз рӯи образаш хеле мувофиқ уфтода буд. яъне биниша маҳкам мекард, аммо наметонистем. яъне нақши мо ба ин чиз мувофиқат намекард. ман бедоред хушҳол аз он ҳастам ки дар фестивали Тоҷи Сомон ки аввалин бор филмҳои миллӣ, яъне ки аввалин фестивал барпо шуд дар тоҷикистони азиз ва дар байни ин қадар филмҳо, яъне ки дар рақобат филми автобус ҳам буд ва аз байни ҳамин филмҳо филми автобус 3 номинатсияда ҷоиза гирифт. якум беҳтарин нақши занонаро гирифт, бале, Мавлона гирифт. дуюм кори оҳангсоз Иқбол Завқибеков дуюм номинатсия гирифт ва сеюм кори танзимгарӣ, бале, гирифт. ва ман хеле хушҳол шудам ва дар унҷа Мавлона ҳам худаш дар паҳлӯи ман шиштагӣ буд ва худаш ҳам ҳайрон буд. ман худам ҳам намедонистам, Мавлона ҳам намедонист. ва вақте гуфтанд беҳтарин нақши занона ба Мавлона ҳамихел худашро гум карда, ҳамихел ҳайрон шуд, чашмош пури об шуд. ой, такой запах! Маньёт мне куне шашлик! Ой, подождите меня!
Ой, ой, куда я попала? Ой, уберите, а? Уберите! Ой, извините. Извините. Да это кошмар, дурдом какой-то. Девушка, пожалуйста, для вас взяли место возле окна. Фу, такая вон стоит. Там свежий воздух. Что-то не видно свежего воздуха. Ой, мужчина, не играйте, пожалуйста, а у меня голова болит. дар инҷо се ҳунарпеша интихоб шуда буданд. яъне инҷо аввал худи мавлона буданд, юлия оиматова буданд ва савумаш марьяна баракбаева. яъне се нафар интихоб шуданд. баъд яъне ки ин дар гурӯҳ фақат. лекин аз аввал ман дар дилам худи апай мавлона буданд ва як чанд борам гуфтам ки апай мавлона мо бояд чашми шуморо иваз кунем, мо бояд хайр образи шуморо. гуфтан абдулҳай ҳатто ман тайёрам ки мӯи сарама тарошам, ҳатто ман тайёрам ки ҳар чи хеле ки ба шумо писанд аст ман анамхел мебозам. яъне ки ҳунарманд худашро ба коргардон яъне ки таслим кард. гуфт ки ҳар чи мехоҳем ман ҳамона мекунам. чӣ гуна ин хел ҳунарманд қатъи кор намекунед. баъдан сину соли худи анамон қаҳрамони ман дар ҳамин филм Наташа мавлона зиёдтар буд. ба ҳамин хотир баъд боз ман худам яъне ки он ҳунармандое ки ҳам юлия ва ҳам марьяна оно ҳам хуб буданд, лекин сину солашон ҷавонтар буд. ба ҳамин хотир яъне ки ҳунари оно ҳам хеле баланд аст. ман бо оно ҳам ҳамкорӣ кардагӣ ҳастам, медонам ҳунари онҳоро. ба ин хотир ман интихоб кардам мавлонаро. чӣ гуна мешавад ки ин нақшро ба мавлона надод? яъне ин қадар дар ҳамун нақш даромадааст ки филм фикр мекунам бе Наташа яъне ки як гӯё ки як чархи автобус яъне ки паридааст. яъне Наташа хеле дар ҳамун нақшу хеле дар ҳамун ҷои худаш аст. дохили автобус ин фикр мекунам ин филмбардорӣ набуд, ин зиндагӣ буд. зиндагӣ буд, яъне ба монанди зиндагӣ гузашт. чӣ дар намоишномаҳои театрӣ бошад, чӣ дар филмҳо, албатта мавлона наҷмиддинова нақшҳои бардоштдоштаро бо маҳорати баланд иҷро менамояд ва барояш бо забони русӣ сухан кардан ҳам мушкил нест. барои офаридани нақши зани рустабор яъне Наташа дар филми автобус чӣ қадар тамрин кардед ва аз рафти наворбардорӣ чӣ гуна лаҳзаҳои ҳассосу шавқовару ҷолибе дар хотиратон доред? барои ман он қадар мушкилам набуд. яъне тамрин кардану нақшофарӣ кардан. барои чӣ? барое ки ман ҳар куҷо ки мерафтам, яъне пеш аз то ба театр омадан дар чанд соҳаи дигар кор кардам. аз сабабе ки зардинамоам, сафедпӯстам, яъне чашму қошам сиёҳ нест. ҳар куҷо ки мерафтам, ҳар куҷо ки ба кор медаромадам, фикр мекардам ки ман рӯсдухтарам. нақши Наташа вобаста кард Абдулҳай ба ман, он қадар душворӣ надошт. яъне ман ҳамин хел ҳамин нақша барои худам ҳамин хел тавлид кардам, ҳамин хел сохтам ки зани русе ки чандин сол аст дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунад. ҳатто вақте ки ба Русия рафтанӣ мешавад, гӯё ки як ҳавову ҳавас ки ҳама рустаборо рафтанд. бояд инам як каме барояду нишон диҳад ки манам хешу табор дорам, манам дорам ҷои рафтан. аммо дар асл намехоҳад. ҳатто даруни автобус бинед ки чӣ бомуло чашмакбозӣ мекунад. нақши марди рӯҳониро ҳунарпеша Абдумумин Шарифӣ низ хеле ҷолиб ва таъсирбахш офариданд, зеро ӯ тамоми воқеаҳои дар автобус бударо ба назари нек менигарад. рости ҳамин лаҳзаи филм барои ман бениҳоят писанд омад, чаро ки дар ин эпизод суҳбатҳои шӯхиомӯзи шумо хеле зиёданд ки тамошояш низ бинандаро бетаъсир намемонад. акай Абдулмумин қатъи мо тӯли чанд сол дар театри Аҳорун ҳамкор будем. яъне ман чашмама кӯ шудам ҳаминоя дидам. баъд акай Абдулмумина ман чашмакӯш аҳамият додагием чӣ хел аст? вақте ки нигоҳ мекунад одам бовар мекунад, фикр мекунӣ ки ошиқат аст. тарсо духтару Шайх Санона бозӣ мекардем, ман наметонистам ба чашмош нигоҳ кунам. мегуфтам маълим ба рости ҳамин сафед вақте ки акай Абдулмумин мебаромад, мегуфтам маълим
баросаи мусафед ба фикр ман даошиқа. яъне дар ҳамин филми автобусам нигоҳаша бинед чӣ хел нигоҳ мекунад. не вақте нигоҳ мекунад одам шарм медорӣ ки болопӯшата кашид, рӯймолата кашид, сумкаи дастата гирифт. яъне нигоҳаш ҳамин хел аст ба монанди рентген. Мебахшед. Ой, извините, а сколько у вас жен? 10 تا. Что? 10? насиб бошад 11 мегирам. Шутка. Ой, думала, ну вы шутник. А я поверила, даже обрадовалась. Я думала, 11 я буду. Ой, хочу думала. خانم تشکر. Ну вы даете. ҳангоми нақшофарид дар ин филм албатта образи шумо зуд тағйир меёбад. дар аввал на бо ҳама унс мегиред, ҳатто дар як порчаи ин филм бо ҳунарпеша Нисо Муҳаммаҷонова ки нақши пиразанро меофарад меҷангед. эҳсоси шумо дар ин лаҳза чӣ гуна буд? сабаби ҷанг кардани шумо дар чӣ буд аслан? апай Нисоғе ин як одаме ҳаст ки ин қадар шумо он касро латукуб мекунед дохили аммо автобус. ҳамин қадар дӯсташ медорад. не он мана латукуб мекунад, ҳатто аз мо мекашад. унҷа баъд медони як ваи дигар дорад ки акун ин ҳамаш паси парда мемонада. бояд ҳамин вақти наворбардорӣ бояд як нафари дига ҳам бошад ки ҳама ҳамин чизоя гирад аз филм созад. филми аз ҳама беҳтарин ҳамон аст ки аз дурбин дур мемонад. яъне филми аз ҳама зур ҳамон аст. ва вақте ки ҷанг мекунем баъд апай Нисо омадан гуфтанд ки гӯш кун не апай Нисо тинҷӣ гӯш кун Мавлона ҷон ҷони ман шавӣ ана ҷони апа гӯш кун вақте ки ман афтидам нигоҳ кун ман почаҳома 2 бор 3 бор ин хел велосипед мекунам гӯё ки велосипед ҳайдорам ҳамон хел ман 2-3 бор туя ишкамат базанам баъд ту мана зан. гуфтам дилакади чӣ намехоҳам мефорад мара пишати ҳамин хелам шуд. яъне ҳамон автобуса вай мекунам ман гӯё ки мезанам гӯё ки аз гулуш медорам аммо мехостагӣ ки апай Нисо мехост ки ҳамон почаҳош велосипед ҳай кунаду баъд 2-3 та шиками ман базанад шуд ҳамина. Ма, ты, манда, помнишь о няке? Бірге. Осторожнее, монастыря! Тоже нет! Наташа خانم Наташа خانم داری دونو баъд бо ҳаст унҷа ягое ки шляпа дай сарот мона мега шляпа мегира баъд аз моҳо яъне Абдулҳай яъне кораша барои чӣ дӯст медорам ки ҳунармандое ҷамъовар ки ҳунари ҳамаш дар сатҳи боло аст. яъне ман мехостам ки ман зур бошам апай Нисо. апай Нисо кӯшиш мекард ки болотар бошад аз ман. яъне рақобат шадид буд. бале вақте ки рақобат ҳаст унҷа кор мазза дорад. апай Зарина яъне кӯшиш мекард ки аз ҳамаи мо боло бошад гарчанде ки тӯли чандин солҳо яъне дар театр кор намекунад на апай Зарина на апай Нисо. Сурайё аз театри Камоли Хуҷандӣ ки хушбахтона бо ҳамин филм ману Сурайё бо ҳам ошно шудем яъне модару духтар шудем. бале яъне модару духтар шудем тӯли ҳамин қадаре ки дар наворбардории филм буд дар хонаи ман буд. гуфтам ки духтари калонам ту баъд Марҷона баъд Малика баъд Айза. яъне филм ана хел муттаҳид кард дӯстои зиёд пайдо кардам яъне нафарои зиёда аз пеш боз зиёдтар шинохтам. ва филмам ҳамин хел як ширинӣ дошт. яъне шириниш дар чӣ буд вақте ки рақобат байни ҳунармандо ҳаст мардҳо кӯшиш мекунанд ки аз занҳо болотар бошанд занҳо кӯшиш мекунанд аз мардҳо бо занҳо кӯшиш мекунанд ки аз занҳо болотар бошанд. яъне тамоми қуввата сарф мекунӣ чӣ ҳунару маҳорате дорӣ мехоҳӣ ки ба коргардон ба тамошобин ба ҳамон партнёрое ки ҳамроҳат ҳаст мехоҳӣ ки ҳамаша нишон тии. вақте ки мо
интихоби ҳунармандонро кардем, интихоби мавзеъҳоро кардем ва худи наворбардории филм ки дар тамоми гӯшаҳои зебои кишвар, яъне ки Тоҷикистони азиз филмбардорӣ шуд ва қариб ки 1 моҳ, ҳатто зиёдам гӯем 1 моҳу 10 рӯз шояд бошад, ҳамин қадар тӯл кашид. ба кадом хотир? Ба хотире ки яъне мавзеъҳои мо гуногун буданд. мо аз Душанбе мерафтем Исфара, аз Исфара мерафтем Ашт, аз Ашт меомадем мерафтем Қаратоғ, аз Қаратоғ меомадем мерафтем Лолазори Данғара, яъне ки хеле вақти мо зиёдтар дар роҳ мерафт. Тайбист ки вақте ки гурӯҳи филмбардорӣ аз як ҷо ба ҷои дигар сафар кунанд, қариб 1 рӯз фақат дар роҳ меравад ва аз рӯзи дигар мо омодагӣ мегирем ва рӯзи савум яъне шурӯъ мекунем сабтро. Ба ҳамин хотир яъне 1 моҳу 10 рӯз ҳамин қадар яъне ки тӯл кашид наворбардории мо. филми ҳунарии автобус дар таърихи синамои тоҷик саҳифаи наверо боз намуд, зеро сценарии ҳамин лоиҳа соли 2018 миёни дигар филмҳои пешниҳод гардида ба хубӣ пазируфта шуд ва коргардон Абдулҳай Зокиров бо таҳияи филми Мазҳакавӣ тавонист ки дар синамои миллӣ навоварӣ кунад. Ака, ура бин, мегӯй арӯса да Ламборджино бурдеста бошад. Гаранг, чӣ фарқ дорад ки чӣ қатӣ мебарад? Муҳим арӯз бошад, арӯз, фаҳмидӣ? Эй, ҷавонӣ, ҷавонӣ, ҳей, ҳей! ба як хулосае омадам ки дар ҳақиқат ҳунармандҳои мо агар мо ба онҳо филмномаи худ кори хуб пешниҳод кунем, онҳо аз уҳдаи ҳама чӣ мебароянд. яъне ки ҳунармандҳои мо онҳо ҳам дар сатҳи ҷаҳонианд, дар сатҳи боланд. фақат коргардон метавонад ки онҳоро бо анҳамун образу бо анҳамун характери худаш дуруст истифода бурда тавонад. дар баробари нақшофарии ҳунарпешаҳо автобус низ як ҷузъи ҷудонашавандаи ин филм аст ва пайваста дар маконҳои зебову назарабои табиат дар ҳаракат аст то мусофиронро ба макони асосӣ бурда расонад. ҳамон лаҳзаи филм ки таркиш ба амал меояд чӣ гуна наворбардорӣ шудааст ва аз ин воқеа то кадом андоза эҳсоси тас доштед? яъне коргардон гуфта буд ки ҳамин хел таркиши тарбиявӣ, яъне дар ҳамон қисми низомӣ. хай медонистем ки ба филм аст, яъне ягон осеб, ягон зарар ба мо ҳунармандон намерасад. яъне ина медонистем. аз ин огаҳ будед? гуфтанд ки таркиши тарбиявӣ аст, аммо мо намедонистем ки мо маҳз болои ҳамон таркиш автобус, яъне набояд ин хел мешуд. дар асл дар филм оли Абдулҳаям пурсед, набояд ин хел мешуд. яъне ин ҳамин хел таркиши шуд ки гӯё ки дар асл таркиши аслӣ буд, то чанд қадар гӯшамон вас мекард. яъне вақте ки овоз мебароварданд ҳамон низомиёе ки дар омаданд, яъне як ҷузъи кори ҳунармандоя карданд, вақте ки дар омаданд гап мезаданд, гӯшо ким чихе овозшон гӯё ки аз даруни кадом бонка меомад, намедонам. садои гӯшхарош, садои ана хеле садо дошт. акаи Насриддин, ронандаи автобус, вақте ки коргардон гуфт ки скорости автобуса то чӣ андоза бояд ки гиред шумою биёеду баъд ҳамонҷа ин нафарро таркиша кунанд. аммо акаи Насриддин фикр мекунам ки суръата зиёдтар гирифт. Исто! Мумкин нест! طبق خط
ҳолати сюжеи филм дар ин лаҳза яке аз чархҳои автобус ҳангоми баланд шудани суръати ҳаракат канда мешавад ва билохира садама рух медиҳад. Барои ҳунарпеша Насриддин Нуриддинов, ки бори аввал пушти чамбараки автобус менишинад, офаридани нақши ронанда нест осон набуд. порчаи навбатиро бо ҳам мебинем. ронандаи автобус, хоҳиш мекунам автобусро нигоҳ доред. ҷони худ ва мусофиронро дар хатар нагузоред. намешавад тормоз нест. як бало кунед. Истар, пеш камаз ака, камаз. Joda bişi. Burada durun, burada. бовар мекунед дар 3-4 рӯзи аллакай сиёмка ҳамаи саҳнаҳои вазнине ки дар филм истифода мешуд акои Насриддин худшон иҷро карданд. чунон автобусро меронданд, чунон ҳама корро мекарданд. бубинед барои мо аз ҳама як саҳнаи хатартарин ҳамун буд ки вақте чархи автобус мепарад ва гурӯҳи мо аз автобус як 3-4 метр мо яъне ки баробари уно ҳаракат дорем. акои Насриддин ҳамин қадар бо суръати тез меронанд. бубинед барои актёр ҳам якум ки он ронанда яъне ки бояд автобусро бибарад, баъд нақшаш образрош фикр мекунад, баъд суханҳояш яъне чунон ҳамин қадар дода шуда буд бар ҳамун вай худи ман метарсидам ки агар ки худои накарда бошад ягон ҳодиса шавад ё ки тормоз якон чи нақапад вай метавонад ки моро паш карда гузарад. чунон бо суръати тез меомад ва дубли якум дар ман гуфтам шуд бас дигар намегирем. хуб аст ки наворбардор Абдукаримро гуфтанд ки якои Абдуллаҳи не илтимос як дубли дигар ки ин ман яъне ки общий плани вай умумӣ гирифтам ва плани ҷавстар лозим. яъне ки боз маҷбур шудем бо дим вай кардем ва дар ҳамин ҷа ман аҳсан ба акои Насриддин мегӯям ки яъне ки дар ҳақиқат касби худро дӯст медоштааст. дар ҳақиқат барои ман хеле писанд омад. ҳунарманди мардумӣ ҳаст. дар охир филм бо чӣ анҷом меёбад? яъне дар охир филм барои чӣ гуфтам ки бояд ки Абдулҳай ин филма давом тиҳад то ҳамун Чилчанор намерасад автобус. мегӯяд ки 500 метри дигар то Чилчанор мондааст, аммо намерасад. яъне даруни ҳамун ҳавз ва меафтад автобус ва ҳама аз ҳамун ҷо пиёда мегарданд. дар як порча яъне ман тамошо кардам, яъне сарбоз бо ба фикрам духтур тӯй барпо мекунанд. ин то омадани сарбоз яъне дигар арӯзшаванда дошт ва вақте ки ина бинед ки автобус ҳамая пайваст кард ҳам дар зиндагӣ яъне ҳам дар филм. яъне дӯст шудем бо якчанд нафар ва дар филм бинед ки вақте ки мебиёд ин қадар тараддуд мебинанд, ин қадар масалан пешвозгирӣ ба чашон сарбоз дигар касро ошиқ мешавад, яъне ки ба духтур, яъне ба он вақти муайян шуда намебиёд сарбоз. сарбоз намебиёд дар филм ҳамин хела сарбоз намебиёд. ҳатто он навозандаву ҳамаи ваёя падари сарбоз ман мекунад ки то писарам набиёд ягон кас ягон куҷо намерад. қисмату тақдир ҳамин хел мекунад ки дар дохили автобус ҳама он қаҳрамонҳо якҷо мешаванд ва ҳаракат мисол шурӯъ мешавад. яъне ки меравад тамоми филм дар худи роҳ дар дохили автобус ки ба чӣ қадар мушкилиҳо ба чӣ қадар нобаробариҳо ноҷӯриҳо унҷа вай мешавад ва ахири филмам ба ҳамин вай мешавад анҷом мерасад ки яъне ҳамун афсар ба хонаи худ меояд ки унҷа падару модару унҷа тамоми интизору хешу табору ҳама интизоранд ки яъне ки афсар меояд ва унҷа ки як рӯз бояд меомад вақте ки автобус мисол бо раи худро иваз карду бо ин ноҷӯриҳо рӯбарӯ шуд ва яъне ки 2 рӯз мешавад, 2 рӯз мегузарад аз ман. ба ҳамин хотир ҳама уно ташвиш мешаванд, ҳама уно дар интизоранд ки чӣ гап шуду чӣ хел шуду. инҷо қаҳрамоное ки дар дуруни дохили автобус ҳастанд ино ҳам мисол нақшаҳову корҳои худшо доранд. вақте ки сарбоз мебиёяд ҳамроҳи ин ҳамшира мебиёяд мегӯяд ки заншавандаи арӯзшавандаи ман яъне ҳама дар ҳолати шок мемонанд
و اون مردی که دخترش باید که به این سرباز میداد در همون روز معرکه دخترش و دسترخوانش گرفته قهر کرده برآمده میروند. یعنی سرباز با این دختر وای میشد. اما اون نفرایی که درون اتوبوس مونده بودن اونا تقدیرشان همون اتوبوس درون حوض افتاد. راننده میگه که تو 40 500 متر که دیگه پیاده شوید. سرباز قطاری ظفر خدمت مادر وطن را گستری بلند به انجام رسانید. آفرین. شناس شوید. عروس شونده من زیبا. خودت هم ناآدم بوده ای فرزندتم. یه رفتیم دخترمی. چی شک شده ایستاده این بنوازه؟ فیلم افطوبوس با زحمت و مهنت شبانه‌روزی کارگردان، هنرپیشه‌ها، گروه ایجادی با صفت بلند روی کار آمد. البته دستاندرکاران فیلم توانست که میان 52 فیلم از 63 کشور دنیا سزاوار دیپلم درجه اول گردد و همین کاری دستجمعانه بود که فیلم بسیار تماشاباب و جالب آمد. امیدوار هستیم که در آینده نیز با تهیه این گروه ایجادی چنین فیلم‌های مضحکاوی روی کار می‌آیند و فضای خالگی سینمای تاجیک را پر میکنند. از صحبت گرم و صمیمیش ما خیلی خوشم آمد. تشکر میگوییم که در برنامه امروز همان شرکت ورزیده. سلامت باشید. به شما بردباری موفقیت و بگذار که همین گونه یعنی فیلم های وطنی زیاد باشد و هم صحبتاتون هنرمندای اصیل زیاد باشد، چون از صحبت شما منم یعنی خیلی بهره‌ور شدم. بگذار شما هم از صحبت اون نفرایی که دعوت میکنید بهره‌ور باشید و فکر میکنم که از صحبتمون خیلی معلومات های زیاد برای خود گرفتید و برای تماشابینم پیشنهاد کردید. به شما نیز تشکر میگوییم که اطراف فیلم افطوبوس و نقش خود به ما و بیننده تلویزیونی سفینه کمی هم باشد روشنی انداختید. خوش آمدید. بینندگان گرامی، در برنامه امروزه نقش این دم فیلم افطوبوس با قهرمانی بانوی ناتکرار هنرپیشه صنعت تئاتر و سینمای تاجیک مولانا نجمی‌دینова بود و به شما نیز روزگاری خوب و سایشته را تمنا داریم. خیر، خوش باشید.